Аввалин даъвате ки мардума ба сӯи Худо мекунӣ, аз хешу таборат сар кун. Ба хешу табор фармон биде ки бас, бутпарастӣ бас, ба Худои ягона руҷӯъ кунанд. Пайғамбари мо ва шумо ки итоаткунанда буданд, болои кӯи Сафо баромаданд, бо овози баланд фарёд заданд: эй бани Фаҳд, эй бани Ҳошим, эй бани Абдулмутталиб, эй бани Адӣ. Инҳо авлодҳое буданд ки дар атрофи пайғамбари Худо авлодҳои пайғамбар буданд. Инҳоро фарёд зад. Ҳамаи инҳо мегӯянд назди ҳамон кӯи Сафо ҳозир шуданд. Пайғамбари Худо гуфт: агар ман бар шумо хабар диҳам ки дар паси кӯи Сафо як лашкари душмане омодаи ҳуҷум бар ҳамин мулки мо дорад, бовар мекунӣ? Гуфтам: бале, эй Муҳаммад, мо аз ту бовар дорем, зеро лақаби ту Муҳаммадуламин аст, ту боре ҳам дурӯғ нагуфтаӣ, сухани ту ҳам ҳақиқате дорад. Гуфтанд: имрӯз ман бар шумо аз азоби сахти Худо хабар медиҳам ки Худованд бар ман супориш дод то ки аз тарси ӯ, аз азоби ӯ бар хешу табори худ хабар диҳам. Оё бовар мекунӣ? Муфассирон мегӯянд агарчанде ки хешу таборуш боварам ки накарданд, лекин ҳеҷ муқобилият нишон надоданд, балки аз байни инҳо Абулаҳаб ки амаки пайғамбар буд, аз ҷои худ мега рост шуд ва гуфт: таббан лака ё Муҳаммад, ҳалок шавӣ ту эй Муҳаммад. Алиҳаза ҷамаътана ҳаза алявм, ҳамин файроди ту, ҳамин соатҳои ҷамъ кардани ту бо ҳамин мақсад буд? Баъзе муфассирон мегӯяд сангерам ҳавола карданд. Ин аввалин азияту аввалин сарзаниши пайғамбари Худо аз тарафи кӣ буд? Аз тарафи амакуш Абулаҳаб буд. Ин сураи муборакаро Таббат ҳам мегӯянд муфассиро, сураи Масад ҳам мегӯянд, сураи Лаҳаб ҳам мегӯянд. Абулаҳаб аз ҳамон рӯз сар карда пайваста дар озори Муҳаммад буд саллаллоҳу алайҳи васаллам. Абу Ториқи Маҳорибӣ ҳам дар тафсир мегӯяд: рӯзе дар бозори Зулмаҷоз будам, як ҷавонеро дидам хеле зебо буд. Мардумро мегуфт ки агар касе ки бигӯяд ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммаду расулуллоҳ, вай вориди ҷаннат мешавад. Ва аз паси ӯ нигоҳ кардам, як марди хеле дуруштрӯ буд ва дуруштсухан буд, бо санг аз паси ин ҷавон мезад ва мегуфт ки сухани ин дурӯғ аст, ина бовар накунед. Ман аз соҳибони бозор пурсидам: ин ҷавон кист ва ин пирамард кист? Гуфтанд: ин Муҳаммад аст ки даъвои пайғамбарӣ дорад ва ин амаки Муҳаммад Абулаҳаб аст ки вайро такзиб мекунад ки Муҳаммад дурӯғ мегӯяд. Ҳамин Абулаҳаб ин вақте ки ҷавоби Расули Акрамро бо ин ҷавоб дод ки ҳалок шавӣ ту эй Муҳаммад ва санг партофт, Худованд ҳамин сураро чӣ кор кард? Нозил кард. Таббат яда аби лаҳаби ва таб, ҳалок бод ҳар ду дасти Абулаҳаб ва ҳалок шуд. Ҳар ду даст, муфассирон мегӯянд мақсад аз ҳар ду даст ин ҳамон ҷинси Абулаҳаб дар назар аст, яъне ҳалок бод Абулаҳаб ки оқибат ҳалок шуд. Таббат яда аби лаҳаби ва таб ма ағна анҳу молуҳу ва ма касаб. Ин Абулаҳаб муфассирон мегӯянд хеле одами сарватманд буд, бисёр одами бадавлат буд. Абулаҳаб ин куниятш аст, худаш Абдулуззо ном дошт, кунияташ ибни Утайба буд. Ина Абдулуззо Узо гуфта як бута меган, ҳамин ҳайкалҳое ки дар мо ва шумост, ҳамон ҳайкалҳо дар он замонҳо буд ки худашро ин Абдулузо гузошт, ба маъное ки яъне бандаи Узо ҳастам, ман бандаи ҳамон бут ҳастам. Абулаҳаб аз хотири он мегуфтанд ки мега чеҳраш бисёр сурх буд, чашмҳош сурх буд. Дар арабҳо ҳам оташи шуълавара лаҳаб мегӯянд, яъне чеҳраи сурх ки дошт, бо ин маъно куньяча Абулаҳаб гузоштанд. Таббат яда аби лаҳаби ва таб ма ағна анҳу малуҳу ва ма касаб. Муфассирон мегӯянд бисёр ба давлат ки буд такя кард ки ҳамин давлату ҳамин савлати ман мара наҷот медиҳад. Ҳар мушкилоте ки ба сари ман биёяд, бо ин пул метавонам ки ман аз мушкилот чикор кунам, хориҷ шавам. Лекин Худо мегӯяд ки ин молу сарвати Абулаҳаб ба Абулаҳаб ҳеҷ фоидае наовард. Албатта ин ба як Абулаҳаби танҳо не, балки ба тамоми он сарватмандҳое ки мағрур мешаванд, пул доранд, мол доранд, اونا هم اگر مغروری را پیشه خود کنند، خداشناسی را یک طرف بگذارند، فکر کنند که همین پول مرا در دنیا و در آخرت سربلند میکند، نه، این خطا است. ما اغنى عنه ماله و ما کسب سیصلی نارا ذات لهب. خدا میگه زود است که این ابو لهب در آتش شعله‌ور داخل میشود. سیصلی نارا ذات لهب و امرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. خداوند میگوید که زن این ابو لهب ام جمیل بود، این دختر حرب و خواهر ابو سفیان بود. این میگه کارش چی بود؟ کارش فقط هیزم چینی بود. هیزم که به منزله که خار میچین و شبها می آورد و از نزد دروازه محمد تا مسجد اون خارها را میپرداخت تا که پیغمبر خدا بالای این خارها حرکت کند و مسجد بیاید آزار بکشد. کار ام جمیل زن ابو لهب این بود، یعنی زن و شوهر هر دو شب و روز در پی آزار رسول اکرم بود. فی جیدها حبل من مسد. و همین زن ابو لهب خداوند میگه در گردنش یک گردنبند داشت از لیف، از لیف خرما. سه فرزند داشتند، عتیبه، عتبه و معتب. دو بچه همین ابو لهب داماد محمد بودند. دو بچه همین ابو لهب، یکی عتیبه، دیگرش عتب. عتیب، عتیبش ام گلسوم گرفتگی بود و عتبش باشد رقیه را در نکاح خودش داشت. وقتی که این سوره نازل شد و رسول اکرم این سوره را در بین مردم که زمزمه کردن خواندن، چی ابو لهب و چی زن او ام جمیله به نهایت غمگین شدند و به نهایت یک غضب کلانی در آنها پیدا شد. و ابو لهب گفت، عتیبه گفت و عتبه گفت، شما فرزندان من هستید، امروز دیدین که محمد برای من چی میگوید. اگر شما بخواهید که بین ما و شما پدری و فرزندی ما و شما بریده نشود، دخترهای محمد را طلاق کنید. میگوید این عتیبهش بسیار بدبخت بود و میگد ام گلسوم پیش پیش انداخت و به خانه محمد آمد تا که دختر رسول اکرم را طلاق دهد. آمد میگد نزد رسول اکرم و آیت اذا نجم هوا را انکار کرد و گفت این سوره هایی که به تو می آید همه اینا باطل هستند، همه این سحر هستند، همه این جادو هستند و این دختری که داری گلسوم، این ما از همین روز اعتبارا طلاقش کردم. و با این میگه اکتفا نکرد، مفسرای قرآن میگه دو چیکار کرد، بلکه میگه در دهان خودش میگه یک مقدار توفی را جمع کرد و به بالای پیغمبر خدا میگه توف انداخت. مفسرای قرآن میگوید که این توف غلیظ این بدبخت میگه به چهره پیغمبر نرسید، لکن این اعمال زشت، این عمل زشت میگه از این عتیبه صادر شد. Дар асл касе ки надонад ки ин пайғамбари Худо кист, чӣ медонад ки ин дар назди Худо чӣ қадр дорад, чӣ қимат дорад, чӣ медонад ки рӯзи қиёмат ягона нафаре ҳаст ки байрақи шафоат дар дасти ӯ дода мешавад. Надонад ҳеҷ санги қадри гавҳар. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд надонад ҳеҷ санги қадри гавҳар, куҷо зулмат шиносад қадри анвар. Санг аз санги гавҳар чӣ дарак дорад? Торикӣ аз равшанӣ чӣ дарак дорад? Надонад ҳеҷ санги қадри гавҳар, надонад қадри зулмат қадри анвар. Ба бедардон зи дарди дил чӣ гӯӣ, шакар аз ҳосили ханҷар чӣ ҷӯӣ. Оқибат мегӯяд туф кардану пас гаштан. Расули Акрам бисёр ғазабнок шуданд ва мегӯяд даст бардоштанд, гуфтанд Аллоҳумма саллит алайҳи калбан мин килобик. Парвардигоро, агар ман дар назди ту як зарраи қадр дошта бошам, бо ин марди ғализ, бо ин марди бадкор, Худоё саге аз сагҳои дарбори худатро мусаллат бигардон. Як дуои баде дар ҳақш карданд ва ҳамон рӯз мегӯяд ин Утайба бо ҳамроҳи падари худ Абулаҳаб ба сӯи давлати Сурия мегӯяд сафар доштанд бо нияти тиҷорат. Ва Утайба мегӯяд сухани пайғамбарро ба падаршон расониданд. Падараш гуфт ман аз дуои бади ин метарсам. Вақте ба як биёбон расиданд, дар ҳол мега аскари зиёда ҷамъ карданд ва дар атрофи ҳамин бачаш мега хобонданд, шутурҳоро ҷамъ карданд. Гуфтанд ки шояд ки ҳамин дуои Муҳаммад таъсир кунад, шояд ягон залале бар ҳамин фарзанди ман бирасад. Мега як қисми шаб гузашта буд ки як муфассирои Қуръон мегӯяд шеъре мега аз шеърҳои Худо мегӯяд болои уштурҳо ҳаракат мекард. Уштур мега дар ҷои худаш қарор буд, дам намезад, бу мекашид, бу мекашид, ҳар нафара бу мекашид. Мега ба ногоҳ ҳамон рости Утайбада омад, ҳамон касе ки ба чеҳраи пайғамбар туф андохта буданд, ва мега замоне мега ҳуҷум ба болои ӯ карданд ва ӯро даронданд ва нобуд шуданд. Албатта ҳар касе ки бо дӯстони Худо, бо пайғамбарҳои Худо, бо дини Худо вақте ки муқобилият нишон медиҳад, оқибатш ҳамин аст. Ин гуна озорҳо аз ҷониби Абулаҳаб ба пайғамбари Худо расид. Ҳатто вафот чанд муфассирон мегӯянд ки вақте ки мегӯяд шикасти ҷанги Бадр ба гӯши Абулаҳаб расид, ки дар ҷанги Бадр ин мушрикони араб шикаст хӯрдан, бисёр ғамгин шуд мегӯяд ва ба касалии обила мегӯяд гирифтор шуданд. Ин касала мегӯяд чунон касалие буд ки ҳеҷ кас ба ӯ бояд наздик нашавад, яъне сирояткунанда буд. 7 рӯз мегӯяд дар ҳамон хонаи худаш боқӣ монд. Оқибат табибҳо гуфтанд ки ба ин наздик нашавем, ки дар вуҷуди ҳамаи шумо ин касал мегзарад. Ва аз дур мегӯяд ба воситаи ҳамин чӯбҳои дароз тела карда мегӯяд аз Маккаи Мукаррама берунаш карданд ва як чоҳе канданд, дар ҳамон чоҳ партофтанд ва болоша хок партофтанд. Ҳамчунон мегӯяд ин душмани Худо аз дунё гузаштанд. Ин як тариқи мухтасари ҳамин тафсири сураи Масад аст.